Ба ин базму тамошо омадааст гурӯҳи Арабшоҳ. Як қарсакҳои Арабшоҳ. Ин суратҳои нағз ба шумо. Лаблаби дарё қамишай, зеби мардина ришай. Отат мега занат метум, оҳ аҷоиб дар ҳамишай. Ин гап тамоми мардакода мефура. Агар мардак 10 занам дошта боша, буги зан мегирӣ, мега о мегирам. Ака зан як нимати бебаҳо бари мо мардако, ака дар бораи занако гап назанем, қариби 8 марда хафа мешаванд модаро. Занако. Як қарсак барои хонумои зебо мезанем. Ака албатта ҳама мо ҷавонем, дили ҷавонӣ дорем, медонам ҳама иҷода ошиқо сарҷаман, ман худман бачаки ошиқам. Фақат барои ошиқо гап мезанам, ғамҳои дилам очата афгор кунам. Ғамҳои дилам очата афгор кунам, монанда ки ман ошиқа ки зор кунам. Шояд ки шавад пайдо ягон говҷигаре, отат нафаҳма очата террор кунам. Ҳеҷ вақт терроркунак набоша, ҳамдигартона дӯст бидоред, фақат меҳру муҳаббат боша. Ака дар бораи ҷавоно гап задем, ака ҷавонои ҳозира оҳ ҳама ё ё ё чамалако реп дагзаштаге мерем ака. Зачем-то так у студентской зачетка без проблем, да, 33 корабля, дорогая, вот короткая, не дай бог, просто ошибка природа, да, да, биг тупогуб, тупогуменки, бичок, губика, бела, гупа. А бачаи хеле гуфтам, мегирем, 3 саат рафтан мегирем. Бо урусию тоҷикӣ, американски хуш мекунанд. Бо тоҷикиша би. Рафтам гуфтам набад, гуфт агар барам мерам, абад нарафта ки наёмад, масали гандум ман дидан накор, борон зад тажда бар автоуна кунем, мепуса, касе чор кас зида тела кардан накор, қодиф ҷой калон истақал хасбе додан накор. Ура рафтан мегирам бувалки. Эй! Ҳақиқа устодо қадар гузаштагиҳои бузурго фалак хондан. Охир фалак бихонанд. Ина ман як фалак мехонам, номи фалаки ман наркиши модапарвар ай. Ҳамин фалаки наркиши модапарвари ман барои шумо. Дар фасли баҳор, дар фасли баҳор ҷайра ба пош мегардае. Инулунам, инулунам, нулуни. Эй модар ба ҳавас ки бачама тӯй кунаме, дар рӯзи тӯи бачам таваллуд кунаме. Э сагеро сосиска додам, э сагеро сосиска додам, ки бо ман ошно гардад. Э нафаҳмидам ки саг сосиска мехӯрад, калбасахӯр мегардад. Доде ҷавре ситаме. Э саломат бошанд, саломат бошанд. Дар инҷа тамоми устодо ҳузур доранд, аз устодо бахшиш мепурсем. Як бори дига ҳам хел сарҷамӣ муборакбод бошад, муборак мегӯем ҳам хел сарҷамиро. Дар инҷа устодо хандин камон.